салом алейкум бародаро. Касе ки ҳамин сол рӯзара мехӯрад, худованд рӯша ранги рӯй намин бикунад. Парвардигор инам бадиш бикунад. дирӯз дар як амалиёти муштарак ба кормандони фавқулодда хабар дода шуд, ки дар натиҷа полковник Макарон дарҳол ду афсари нишондодаи таҷрибаи корияшон аз як сол зиёдтар аст ба пресс равона карда шуд. Дар натиҷа якта аз пояндагони машҳур, ки чанд сол дар копчиков ҷиноӣ буд, номаш Дикчаев Кавлез ба даст афтод. Дар натиҷаи амалиётҳои ҳамлаҳонаи ногаҳонӣ хизматчиёни пресс тохат меоварда, Дикчаев Кавлез худашро ба дор овард. Давай, сачомета! Иҷа биё соҳиҷон. Рустамҷон тини биё. Анамиҷара канданда кор, калодит хоканда кор. Букани оста-оста. Ози қандак ту метим. Ni 500-an digoreng anget-anget.